салом, имрӯз панҷшанбе 15 апрели соли 2021 аст. дар оғози барнома биёед аз вазъи обу ҳаво дар кишвар ошно мешавем. имрӯз дар шаҳри бухтар ҳавои бебориш дар назар буда, ҳарорати ҳаво рӯзона то 28 дараҷа ва шабона то 14 дараҷа гарм мешавад. дар шаҳри хорух рӯзона борони кӯтоҳмуддат борида то 15 дараҷа ва шабона бебориш буда то 3 дараҷа гарм мешавад. дар шаҳри хуҷанд ҳаво тағйирёбандаи бебориш шуда, рӯзона то 23 дараҷа ва шабона то 11 дараҷа гарм мешавад. 15 апрел дар шаҳри Душанбе дар баъзе ҳолатҳо борони суст меборад. ҳарорати ҳаво рӯзона то 25 дараҷа ва шабона то 10 дараҷа гарм мешавад. ба огоҳии агентии обу ҳавошиносӣ, шабонарӯзии наздик дар ноҳияҳои кӯҳӣ, доманакӯҳҳои ноҳияҳои тобаи ҷумҳурӣ ва ноҳияҳои доманакӯҳии вилояти Хатлон фаромадани сел аз эҳтимол дур нест. дар бозори қурби асъор бошад, имрӯз арзиши $1 ба 11 сомону 31 дирам, 1 евро ба 13 сомону 54 дирам ва 10 рубл ба 1 сомону 49 дирам баробар аст. бояд гуфт ки дирӯз бахшида ба рӯзи илми тоҷик дар мамлакат муассисаи давлатии телевизиони илм ва табиат таъсис ёфт. ва барои маълумоти бештар шумо метавонед ба сомонаи radiotoj.tj мурур намоед. 15 апрели соли 1951 дар Лондон нахустин чорабинии интихоби зебосанами ҷаҳон доир гашт. дар ин рӯзи соли 1985 нашриёти Шарқи озод таъсис ёфт. дар соли 1996 шӯрои амнияти ҷумҳурии Тоҷикистон ташкил ёфтааст. 10 сол қабл 15 апрели соли 2011 сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон лоиҳаи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзандро барои муҳокима ба Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод намуданд. 15 апрел рӯзи умумиҷаҳонии фарҳанг ва рӯзи донишҳои экология аст. бояд гуфт ки имрӯз зодрӯзи қаҳрамони Тоҷикистон, асосгузори адабиёти муосир ва фарҳангу маданияти навини тоҷик устод Садриддин Айнӣ мебошад. ҳамчунин 15 апрели соли 1899 шоир, нависанда ва тарҷумони тоҷик Пайрав Сулаймонӣ таваллуд шудааст. ба таваҷҷӯҳи шунавандагони радиои Тоҷикистон мерасонем ки имрӯз дар соати 11:15 такрори радиомаҷаллаи Бостоб ва дар соати 12:15 барномаи Аз табори хуршед дар мавҷи 104.7 FM пахш мешавад. барномаи мустақими Беҳдошт ки дар соати 13:15 онро гӯш карда метавонед, рушди саноати дорусозӣ дар Тоҷикистонро баррасӣ мекунад. дар шабакаҳои иҷтимоӣ сокинон дар ин шабу рӯз бештар аз болоравии нарх мегӯянд. дар барномаи навбатии тафсири рӯз ҳамкорони мо бо ҷалби масъулин дар соати 14:40 омилҳои болоравии нархи маҳсулот ва танзими онро баррасӣ мекунанд. дар соати 15:35 бошад, шумо метавонед дар мавҷи 104.7 FM дар барномаи Тоҷикистон ва ҷомеаи ҷаҳон бо ҳамкории Тоҷикистон бо Саъд ошно шавед. соати 16:10 барномаи Ҷавонон ва ҷомеа, соати 17:15 барномаи Роҳ ва нақлиёт, дар соати 17:40 барномаи ҷаҳони футбол ва дар соати 19:15 барномаи Шом ба хайр оғоз мешавад. дигар хабару гузоришҳои моро ҳар соат дар Радиои Тоҷикистон ва дар сомонаи radiotoj.tj пайгирӣ карда метавонед. ба саҳифаи Радиои Тоҷикистон дар Facebook, YouTube, Instagram, Telegram ва Twitter аъзо шавед. ба шумо барори кор мехоҳем.